такой дангара лайкора бзем подписать сакинен ина бародар текно модели нав харид пачка ина бачаҳо шумо телефони кӯҳнатонам битем болоштунтен телефони пачка биред адресои мо центр қирған бозори фарвон дукони 84 ина пачка телефони ина пачка овардаги телефони кӯҳнат ҳамати болоштумити ранги iPhone 17 Pro Max пишашнуте бина кайф кунай або пишашнуте ина бачаҳо пишамини ҳаловат мебари ранги iPhone 17 Pro Max тника кайдали боҷад баҷош мекина дахтаракҳои барои шумо бина марҳамат ден ранги пусти пиёза лезва вори нахе пачка нархиш арзон 2400 сомон ина ден ҳама ҷора нархора пирсем ба магазин кайс пон бием гирем брин 2400 сомон телефони кӯҳнат ҳамати болоштумти хеле ҳам мешава не бардор телефони кӯҳнаш ҳамата болоштуме телефони пачка мегира ина бардор бием марҳамат я табат ҳуиш кардем бардор ина бием марҳамат ина ҳамаи модел телефонро овардагим ина форид на пачка бардоро навша дорем доставка мекунем хеле дар хона ҳуиш мекунем ина бачаҳо бин телефони кӯҳнатонам тем болоштумтен мешава ина марҳамат